шукӯҳи шавомати варзишгоҳро мухлисони ниҳоят зиёде ки ба ин бозӣ омаданд боз ҳам афзунтар карданд ва дӯстони гиромӣ маҷбур мекарданд ки ҳар як футболбози тоҷик ки дар майдон ҳаст тавонад ба натиҷаи дилхоҳ яъне ғалаба ноил шавад. хуб, капитани дастаи мо ҳоло тарзе мебинем бо дастаро ба ин ҷо овард ва мову шумо аҳтам назаровро бо ҷамъи ёронаш дар ин вохӯрӣ мебинем. ҳарчанд дар оғози бозӣ дастаи мунтахаби қирғизистон афзалият дошт тақрибан 20 дақиқа. баъди ин футболбозони мо пай дар ҳам дар ҳуҷум буданд ва аллакай дар дақиқаи 41 ба Алишер Ҷалилов муяссар шуд ки ҳисобро боз кунад. бубинед, партофти хеле хубро истифода буд аз ҷониби Парвизҷон Умарбоев ва ҳисоб боз гардид. ин голи аввалини Алишер Ҷалилов дар гӯем ҳайати дастаи мунтахаби тоҷикистон аст ва аввалин мусобиқае ҳаст ки ӯ иштирок кардааст. боз ин футболбози мо Алишер Ҷалилов имконият дошт ки боз ду голи дигар зад, аммо дарвозабон Павел Матияш дар ин рӯз хеле хуб бозӣ кард ва яке аз бозигарони беҳтарини дастаи мунтахаби Қирғизистон буд. инҷо барои дарвозабони мо ҳам Рустам Ятимов баъзе ҳолатҳои номувофиқ буданд, аммо Рустам Ятимов ӯ ҳам ки гуфтам мумкин аст ки яке аз бозигарони ҷавони умедбахши дастаи мунтахаби тоҷикистон ҳаст, аз иҷрои вазифааш хуб баромад. дигар ҳолатҳо барои Парвизҷон Умарбоев буданд, вале футболбозони мо бо ҳамин як гол қаноат ҳосил карданд. Муҳаммадҷон Раҳимов ҳам хеле хуб бозӣ кард. ҳоло капитани даста Аҳтам Назаров ҳам имконият дошт дар ин ҷо бубинед боз ҳамон Алишер Ҷалилов тӯбро ба ӯ мепартояд ва Алишер Ҷалилов ҳам зарбаш хато меравад. Рустам Ятимов гуфтем аз аввал то ба анҷом ором буд. футболбозони мо тавонистанд ин як голи задаашонро то ба охир нигоҳ доранд. хати дифоъ хуб кор кард, ҳарчанд ҳолатҳое буданд ки дар ин вохӯрӣ боиси масалан гирифтани кортҳои зард шуданд. мо дидем Темирлан Козубаев корти зард гирифт, Азамат Бойматов ва ҳамчунин Кайрат Ҷигарбек Улу ҳам корти зард гирифт. аз мо тоза аз ин байдо бировнем. Умарбоев буд ки аз масофаи ниҳоят наздик як зарбаи олӣ зад, вале Павел Матияш бори дигар ин зарбаро баргардонид. инҷо боз як ҳолати дигар буд, аммо Бекназаров ин тӯбро надид ва тӯб аз назди пояш гузашта рафт. хуб, бинед чӣ қадар мавридҳо, чӣ қадар ҳолатҳои хубе буданд барои футболбозони дастаи мунтахаби тоҷикистон, аммо мо танҳо бо задани як гол соҳиби 3 имтиёз шудем. хуб, дар бозии футбол баъди он ки расонаҳо ҳам хеле хуб ба ин гуфтан мумкин аст ки таҳлили бозӣ пардохтанд, 1-0 дар майдон ҳамон ин кам аст, аммо як гол ҳам 10 гол ҳам 3 имтиёз меорад ва аз ин ро бачаҳои мо футболбозони тоҷик хеле хуб бозӣ карданд. бозӣ бисёр ҳам хуб буд, аз он хотир ки мо аз соли 2013 ин дастаро набурида будем. мухлисон бошанд, аз аввал то ба анҷом тавонистанд ки дастаи мунтахаби тоҷикистонро арзанда дастгирӣ кунанд бо садоҳои баланд, бо гуфтам мумкин аст ки баъде ки бозӣ ба анҷом расид бо ҳисоби 1-0 дастаи мунтахаби моро хеле хуб ҳамин гуна бо кафкӯбӣ ғалабаашонро истиқбол гирифтанд. ҳам футболбозон қаноатманданду ҳам мухлисон ва мо ҳам ҳамчунин.